аз рутбаи қаторӣ то лейтенант 995 сомонӣ 2 соат пеш дар канал биромадагие метавонед ромада тамошо кунед. Намешавад ки ман дар видео номи тира бинависонам. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк бимонед ва то охирша тамошо кунед. Дар ҳамиҷа ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам. Нафарое ки дар Москва ё ки Московский област қарор доред, агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шидагӣ боша ва бихоҳед ки границаи Қазоқистона бигзарен, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, омада шуморо аз дари хонатон гирифта ба границаи Қазоқистон мебарад. ҳатман занг бизанен. Ахбороти нав. Фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боло бурдани маошу стипендия аз ки чӣ қадар зиёд карда мешавад. Аз 1 марти соли 2023 маоши хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба андозаи 25% ва кормандони дигари ин мақомот ба андозаи 20% зиёд карда мешавад. Яъне ки шурӯъ карда аз 1 марти соли 2023 музди маош дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз мақомотҳои болои 25% зиёд карда мешавад. Фармон дар ин бораро раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба имзо расонид. Бар асоси ин санад маоши заминавӣ барои ҳисоб намудани ин ҳисоб барои рутбаҳои ҳарбии хизматчиёни ҳарбӣ ва махсуси кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз рутбаи қаторӣ то лейтенант 995 сомонӣ ва аз рутбаи лейтенанти калон то генерал артиш 895 сомонӣ муқаррар карда шудааст. Яъне ки коркунои ташкилотҳои тандурустӣ музди маошон 20% зиёд мешавад ва коркунои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бошад 25% боло бурда мешавад. Ва инчунин гуфта мешавад стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯён ва намудҳои дигари стипендия ба андозаи 20% зиёд карда шавад. Яъне ки донишҷӯёне ки стипендия пулӣ мегирифтанд, аз ана ҳамин донишҷӯёрам 20% боло бурда мешавад. Яъне ки ҳар як донишҷӯ дар ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки стипендия дастрас мекунад бо маблағи 250 сомонӣ баробар мебошад. Тамошобинони азиз, ин буд як фармони нави президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди боло бурдани музди маош, оиди боло бурдани стипендия дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба имзо расид. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. То охирша тамошо кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Дар ҳамиҷа оиди конкурси наве ки дар канали ма сар шидаги кам тара гап мезанам, тамошо кунед ва гӯш кунед. Чӣ хеле ки медонед, мо дар каналмон конкурси нав сар додем. Видеои пурраи конкурс 2 соат пеш дар канал биромадагие метавонед ромада тамошо кунед. Имрӯз барои шумо як аксия мекунам, танҳо як рӯз мебошад, шанса аз даст надиҳед. Нафароне ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, ба 2000 рубл 20 дона билетон метиҳем. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран ҳаст, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанкам свизат кардагиай. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебирояд. Пултона дар ҳамин карта мепартоен ва дар ҳамин рақамҳои WhatsApp чектона равон мекунем. Конкурс ҳамагӣ 42 дона приз дорад. Шоҳҷоизааш як тамошин, аз талниш конвертҳои пулӣ ва 3 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд бо тариқи автоматӣ приз мегиранд. Барои 3 нафар сюрприз дорам. боварӣ дорам ки маҳқултон мешавад. Ногуфта намона, конкурси ман нав сар шидагиай, аллакай 20% билетҳоро фурӯхтем ва аз ҳозира капсулаҳоро мо заказ кардем. қариб ки 5000 капсула заказ кардем аз Федератсияи Русия. ҳамин рӯз оварда расонидам ба мо. идо билетҳоро дар дохили капсула ҷо метунем. ҳаматонда муваффақият дастгирӣ кунем ва билет бихарем. Зумур нависондай. Ака мара видварения кардан. Якум бор рафтам 6 моҳ истодум. Мара 5000 штраф кардан. Гуфтам биро бирам. Ман споридам сумушона дар времяшон биромадам. Депорт мекунам. Бале, дар ҳолате ки шуморо видварения мекунанд, и аллакай запрет на выезд мешавад. Видварения просто ки муҳлаташ камтар мебошад. Аз 3 моҳа то 5 солара дар бар мегирад. Ангел нависондай. Ака 1995 4 июл аз аблава халос шид ё ин ки не? Илтимос ҷавоб ден. Яъне ки 4 июлда аллакай ту 27 сола шидагӣ аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошӣ. Асрор нависондай. Салом ака, созем ман агар патент наспорам, ман 18 сола ҳастам, депортам мекунанд, илтимос ҷавоб диҳед. Дар ҳолате ки мигратсиони картаи ти работа қайд кардагӣ бошад ва дар Федератсияи Русия қарор доштагӣ бошӣ ву ана патент гирифтагӣ набошӣ, бале, метавонанд ки
барои работа қайдкардагӣ ва барои патент надоштанатра депортатсия кунанд. Чунки вақте ки ту дар миграсиони картад работа қайд мекунӣ, новобаста аз ӯе ки ягон ҷо корам накунӣ, бояд патент дошта бошӣ. Работа ки қайд кардӣ, патент мегирӣ. Агар ту коркунӣ рафтанӣ набошӣ, гости ба қайд мегирӣ бародар. Анасҷон нависонда: ассалому алайкум акаҷон, агар сари суд бироварда бошам дар Россия, вез пул мешида боша, илтимос срочный ответен. Чанд боре ки авф шид, касое ки бо тариқи ҳалномаи суд видварения шидагиян ё депорт шидагиян дар ҳамун рӯйхати авфшидагиҳо ворид нашиданд. Вале дар авфи идофа маълум нест ворид мешаванд ё ин ки не. Кае ки қарораш ба имзо расид, баъдан дар ҳамун пунктош маълум мешавад ки киҳо авф карда мешаванд. Чужой нависонда: салом акаи Сорбон, моҳи феврал 1996 ба хизмати ҳарбӣ даъват мешава пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки ту 27 сола шудӣ, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. Худтон ҳисоб кунед, кадом рӯз моҳе ки шумо 27 сола даромаден алакай, озоден аз даъваткунӣ ба хизмат. Узайрович нависонда: акаи Сорбон салом, агар официально кор кунӣ, 1 сол гражданин карда метавонӣ дар Ф. Официально кор кардан барои гирифтани шаҳрвандии Русия ягон плюс надорад, ягон муҳлатша тез намекунад, яъне ира дар назар доред. Худойдод нависонда: акама да фирма кор мекунам, 23 январ патентам тамом шид. Ма да 7 феврал билет харидам, бирам дар аэропорт проблема намешавад. Дар ҳолате ки агар то рӯзи омадан та дар ягон ҷо дастгир накунанд, дар аэропорт таможнида патент напурсанд, запрет на въезд намешавад. Имомов нависонда: ассалому алейкум акама, двойное гражданство дорам. Военный билети офицер запас дар Россия дар учёти военный нестам. Временный прописка дорам. Бирам Россия, ягон проблема намешава, облава, мобилизация. Дар ҳолате ки дар учёти военный набошӣ, мобилизация да ту дахл надорад. Чунки вақте ки қонуни мобилизация ба имзо расидагӣ буд, ҳар касе ки хизмат кардагӣ буд ва ҳар касе ки дар учёт буд, ҳамвора даъват мекарданд ва гуфта мешавад ки ҳозираш да мобилизация нестад. Миралиев нависонда: акама депортон 5 сола, ҳуй мешида боша ҳами авфда. Ане вақте ки ҳозир пешниҳод кардам барои авф кардани муҳоҷиро, танҳо ҳамун нафароеро ба қайд гирифтаниянд ки аз ҳисоби мақсад стройкаҳо да кор мекардану аз сабабе ки документ надоштанд, регистратсия патент депортшон кардан, ана ҳамвора ворид карданиянд ва аз сарлиш ҳозираш да маълум нест бародар. Азим нависонда: рост мегӯй Сорбон, мо муҳоҷиро ҳамамон деҳқон ҳастем, ба мо бо лавзи сода деҳқонӣ гапзан хубтар аст. яъне ки лавзи деҳқонӣ не бародари азиз, мо кӯшиш мекунем ки бо лаҳҷаи кӯчагӣ гап занему ба шумо осонфаҳм бошад. Чунки агар мо аз рӯи китоб бихонему тарзи мақсад кӯчагӣ қати гап назанем, шумо баъзе гапҳоро мумкин нафаҳмед. Амриддин нависонда дар бораи Тоҷикистон ба таможни Союз ворид шиданаш. Бародарои азиз, ин чиз ягон асос надорад, ҳозираш ягон информатсия нест ва гуфтан дар ин борарам ягон зарурат надорад. Ҳомидов нависонда: ин бародар фақат гапи дурӯғ зада қонуни нав биромад, ҳатман огоҳ бошем. Гуфта ҳамаи худашда ҷалб када бизнеси худша пеш мебарад. Ма чӣ бизнеси худма пеш бурдам? Кутумада як мисол биёр. YouTube пеш ҷои бизнес буд, пеш ҷои пулкоркунӣ буд. ҳозир як сомон пул наметавонӣ ки бизнес кунӣ мақсад. ҳозир мо ҳар чизе ки даромад дорем аз ҳисоби рекламаҳо мебошад. Вале дар инҷа гуфтае ки ҳар рӯз менависад қонуни нав биромад, қарори нав биромад. бале ҳар рӯз мебурояд. ба ин рӯзҳо мумкин 5 та 10 та навигариҳо бигӯяд, чӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ дар Федератсияи Русия, чӣ дар Узбекистон, умуман дар ҳар давлате ки тоҷикҳо қарор доранд, чӣ тағйиротҳое мешавад, ман ҳамвора пешниҳод мекунам. Мумкин ин рӯз дар Тоҷикистон қарори нав бошад, пага дар Федератсияи Русия. ҳамин 2 рӯз ки ман видео кардам, қарори нав менависам. Намешавад ки ман дар видео номи тира бинависонам. Негматов нависонда: ассалому алейкум ака, ягон информатсия надорӣ ки кай въезд за территория авф мекунанд? дар ин бора ман 3-4 рӯз пеш видео кардам ва ҳамаша гуфтам. агар ягон ахборотҳои нав шид, ҳатман пешниҳод мекунам. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем то барномаҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.